алейкум бародаро ва тамошо подписчикони азиз, дар навори имрӯзаи мо BMW хеле шумо маълумат комментариҳо охир дар BMW гуфта буда ки як BMW мақсад ягон BMW ра пятёрка тройка як ина BMW тройка солҳои навша мақсад гирифтем тройка як чизои чорум поколения мақсад ифо ай соли 97 сар шидагаи 97 то 2004 мақсад ай 97 ёш мақсад проста ё 2000-муш рестайлинг шидагаи дар рестайлинг мақсад бамперошу эмфарошу қафошу багаж ба ихе чиз дора ин мақсад ай о фарқия дора ҳам фарш ҳам бамперош ҳам ин мақсад пешини поён галагенош ҷа то хундаги мақсад ай ош фарқия дора бо типа камтар бо хеле ҳам базибтаре ҳам бо чихе буд ранги мақсад бақагиштатара да ҳами шашвори хеле бузбаландтара ки хеле чизака хоб баъд моторош хай ё моторошон ай як 8 сар мешава як 8 мешава мақсад 2 мешава 2.5 мешава 2.8 мешава мақсад баъд 3 мешава 3 мешава то 5 мешава да кароши ё 5 м мешава и мотори имо 3 айма 3 кубай 300 сила хедина сила дора 6 цилиндра нестан ё ҳама ряди моторошон рядиян BMW хоб баъд чизи камбудиёи ҳами минусаи моторон чия ки мақсад системаи ҳами хунакунандаш камтар ҳами мақсад ҳами BMW чи доранд ки тез мақсад мошин овуш мехӯнанд мешавад ҳами ҳам минуса ҳамчунин система хунакунанда доранд баъд антифрисам мақсад антифрисам ҳама як чизое ки ҳастанд ё пробег доранд антифрисош баъд антифрисам ҳамин пробег ранг чи хеле масъала алиш мекунӣ антифрисам сушам бояд ки ҳам хеле срок дорам мақсад 40,000 30,000 50,000 гашти бояд антифрисш алиш кунӣ барое ки радиатор забити нашидан меша барои мақсад ғаф нашидан ши ба радиаторам дар як сол як бор пеш радиаторам мешӯй мақсад барои сиркулятсия барои хунакунии системаш хубтар шавад хоб хай капот ой мекунем я моторшам нигаҳ мекунем давом метем пеш каданаш мақсад инҷа чӣ дорад хеле худаш ҳами шпякши бернаинем ё моторош хай моторои дрози рядниян карочи 6 цилиндра мотор хай мотори мо камтар чиркинтарай яке моторои хушро хай газа бензинай газам задагаи бензинам насб кадагаи хай дар ин мотор нашод расходи мақсад дар раҳ зависид ай ҳайкадани худат мекунад вобастагӣ мақсад барои ҳайкини худат хоб ай 12 то 15 литр мақсад расход бензин дора газ мақсад газ ай 15 то 20 литра газ расход дора мақсад ай худат зависид бо ҳайкини мекунад чихи тез ҳайкини чи мақсад сардакш кини хай ба ҳама маълуме ки расходои BMW камтар ҳамин мошинои скоростноитаранд баъд расходошон камтар калонтаранд ай дискои 16 ҳай хай апорни дискошам чизошам хай мақсад ба ҳами муфиқи мотору ба ҳами муфиқи худаш шикадага хоб хай дар дуруи салон медиҳем дар бораи салон маълумот медиҳем хоб салоношон баъд салонои мана объём калоно объёмош ай 2.5 сеш ё бо камтар хеле чизаш ини пеш торпедаш нигах ини хеле камтари тари шидага акирам ё як намуди фишка ё ки мақсад моторош камтар калонтара аям ҳисоб кардаган ё ки спортивтар мешавада дар чизаш хай коробкаошон ҳам хеле коробкаҳои робертан карочи плюс минус дар инҷа вақте медори ранг механика дар инҷа плюс минус да чӣ мекуниш плюс баланд мекуна минус пас кадан мегирад коробкаошон 5 таган и коробкаҳои ёрам ранги чизори моторои калон радиатор доранд системаи мақсад барои масъала хунак кардани барои оборот мақсад обороти баланд қани мегарди бояд масъалаи и коробкарам хунак кунӣ вақте ки масъаларо хунак накарди шестеринаи чизо переключатор сус мешава алиш кардани скоростиё сус мешава коробка часпидан чиктани мумкин аст хай многофункционални рулай рулш мақсад инем барои мултирул дора карочи барои нами автопилот хай многофункционални рулай хулоса инҷа магнитофонош хай магнитофони ҳамчи инҷа обогрев скамейка доштае хоб ана
خیلی با ماگنیتوفونش هم ماگنیتوفونش سیدیه دیست میبره این چورت استیکل подъемникش الکترونه خیلی شیشه دا بلوک دا میمونیش این رگروفکم چیز боковое регулировка боковое электронный хай кожа салонаш кожный ана и американка бо чорведия ио чорведиан ана с кожошам хай кожой нормально аяму мақсад айда 2004 ина 2020 ана даиқа сол нормально озамина мақсад ягон шо ко мақсад бигем ки кандаги оқа бези бадам нашне хай лук дора бо ана хай подголовникош бо ин чизош баъд иҷа бо як чизи дигаи BMW ҳамаш хаям хел доран ки иҷа датчик расходам бо аи дуру нишон метада ай ҳамҷа регулировка карда метавони расходи мақсад мошинта ай ҳами 30 поён боша ҳами датчикаш ҳама вақт ай 30 поён боша экономичник мегардада мақсад вақти скорост кардан ҳозир мо тест драйв мекунем бо ира да шумо нишон метем хуб хайна скамейка камейкош ҳам электрония лифтай короче боло мехеза мешина қафо меравад чи хеле бифурад мақсад ҳамаш ҳам хеле чи драйв сар мекунем бо дабура ашинои раҳш бо чи суҳбат мекунем хай мошини бигем ки сирпаки хеле мягкия аги хебо бигем ки чӣ ранги мерседес ё мягкий нест сирпаки бо хеле спортивни ранг айда ин боли спортивни айда дар ҳақиқатан ҳами скоростиш мақсад барои скоростгирӣ шудаши буд хай ашиноша нигаҳ мекунем хай чизош газем баъд моторои калонаш мошине мақсад ини моторои майдаш барои ҳами овуш меган меҷӯшаву хеле чӣ меша моторои калон аями дувним булош овуш мақсад проблема надора бо расходое ки мақсад камтар расходаш на ки BMW-ро расходаш калон баъд запчастошон ҳам камтар қимата нашуд запчастошон ё камтар қиматтаре баъд ами ремонтнишон ҳам ё дахмон хаяк қачне да дига ҷо бо қиматтаре да обслуживать кардани чизиш хадавои часпша мақсад ҳамаша иёра алюмин кардаган барои сабук барои мошин бо удобна читар шидан удобнатар шидану барои мақсад сабуктар шиданаш барои управлениш бо нормалитар шиданда за 6 секунд обороташ 100 мехеза мотора 6 секунда оборотгириш хай соза оборотгириш ҳам соза и америка мила мақсад чишам хуба хай да бора кашам гуфтем чишам да бораи каши гуфтем ку да 6 секунд 100 мегира оборотгириш ҳам хай соза оборотгириш зура хадавои часпи мақсад айча ричаку баъд ҳами стабилизатори пеш мақсад ба 50000 стабилизаторош алиш мекунӣ стабилизатори қафош бо назар ба пеша хеле бақувваттар мақсад агар ки одами созай куна ӯ то 150000 мегардонда аки раҳои химонда ки ӯ қана мекаша мақсад ба ӯ 150000 да буд раҳои химон ҳама ҷазиб будай баъд чизошон сцепленишонам ба қувват агар ки шофёре ки хушрӯ ҳайкна чиқа ором ҳайкна ороми хушрӯ ҳайкна то 200,000 мегарда вақте ки шофёре ки мақсад бо кокс метаву хеле гап хабар мекуна ё бо камтар мебарада чиам расходшам нишонте ина мақсад ки ё 5 таган коробкошон ина вақти ина газа ма қабидагиам камтар яка да тарафи 12 омадаги истодага
وقتی این گاز بو ای پمپ میکنه روی سکورش علیش کدان میگیره بو طرفی چی رفتن میگیره بو اینه یک گاز میشه که روی بو سکورش علیش میکنه ای بو اون بولو میره وقتی که همیشه 60 دای نرفتی 60 ده هویج دادی پول این روی 50 ده اومد ایستاده همه اکونومی واریانتی از خودش ده اومد ایستاده خیلی دبوری تمامی از خود پس خود همش گاز دادیم خیلی برادرها اینا به میرم سینمات کردیم به همین ویدیو ابزار با آخر میرسونیم خیلی انا تمومی که ویدیویی که مقصد شما مخوش شما را یا سوال کنیم و انشالله هم داره چیزا رو میویم شما هم دستگیری کنید با لایک مقصد با چیزاتون ما هم دستگیری شما ای طرف ما فقط همین لایک شمونه ای طرف ما هم تمام ماشین رو انشالله میویم و برای شما ویدیو میکنیم خیلی درباره اشینیش گفتم خیلی که BMW به حد ماشین سپارتیو ماشین تیزه ماشین مقصد زورای کش چیزش خیلی بود درباره اینو خدروب نه انشالله روز بو BMW پیتیورکا رو میگیم درباره BMW پیتیورکا چی میکنیم بو یه جو کم تر سروسمه بدیم همین ویدیو رو خیلی سروسمه کردیم شه انشالله بو پیتیورکا رو گرفتیم درباره او خوش معلومات چوتکا با هم دیتا رو بیتنش دار میگیم ما هرش خیلی برادر رو با هم ویدیو ابزار رو با انجام میرسونیم خیلی تا ویدیوی دیگه از سو کابل سخت بادر است